Барномаи хабарию таҳлилии Радиои Озодиро ман, Мумин Аҳмадӣ, аз шаҳри Прага тақдим мекунам. Салом, бинандаи азиз. Имрӯз 27 ноябр аст. Сархатти хабарҳои барнома. Намозгузорон нагузаштанд, ки пулис як масҷидро дар Москав бо булдозер вайрон кунад. Мақомоти рус масҷидро ғайриқонунӣ медонанд. Мухолифони ҳукумати Толибон дар нишасте дар Душанбе гуфтанд, дар 2 соли ҳукуматдорӣ ин гурӯҳ ҳеҷ кори хубе барои Афғонистон накардааст. Ҳеҷ алоқамандӣ бо мардуми худ надоранд. Онҳо фикр мекунанд, ки намояндаҳои Худо ҳастанд, наъузу биллаҳ. Мақомоти тоҷик дастур доданд, ки то соли 2028 дар Душанбе бояд тамоми таксиҳо барқӣ шаванд ва бензин истифода накунанд. Дар муддати 1,5 сол зиёда аз 60%, хато накунем агар, аллакай ба мошинҳои сабз доштем. Дар як шаҳри канори Москав намозгузорон нагузоштанд, ки пулис бо булдозер масҷидашонро вайрон кунад. Мақомоти рус мегӯянд, ин масҷид ғайриқонунӣ бунёд шудааст ва бояд чаппа карда шавад, вале намозгузорон ба ин иҷоза намедиҳанд. Навори видеои ин саҳнаро корбарон ба телевизиони Настоящее Время фиристоданд. Ҳамкорам Хиромон Бақозода ин гузоришро тақдим мекунад. Дар наворҳои видеоӣ дидан мумкин аст, ки ҳамроҳ бо булдозер ба назди масҷид кормандони полис ҳам расидаанд. Нашрияи Ислом Нюс менависад, инҷо ҳар намози ҷумъа 500-600 нафар ва дар намози ид то 9000 нафар намоз мегузоранд. Хабарнигорон мегӯянд, ки дар ин наздикиҳо масҷиди дигаре нест. То соли гузашта масҷид дар қаламрави маъмурии шаҳри Лобня ҷойгир буд. Ҳоло бошад, ба ҳудуди маъмурии ноҳияи Митиши дохил мешавад. 2 сол пеш додгоҳи шаҳри Митиши ҳукм баровард, ки бинои масҷид ғайриқонунӣ сохта шудааст. Бародарон, ин воқеиятҳои Москав аст. Масҷидро хароб карданианд. Ин мошин, ин пулис, ин судиҷрочиҳо барои хароб кардани масҷид омадаанд. Ин Русия ва Москав аст. Нашрияи Ислом Нюс менависад, ки намозгузорон ин дафъа пеши роҳи тахриби масҷидро гирифтанд. Полис мошинҳоро дур карду нақшаи кандани масҷид ба баъд вогузор гашт. Мақомот як ҳафта вақт доданд, ки мушкил ҳал карда шавад. Масҷид ба Анҷумани мусалмонони Русия марбут аст ва бо пули намозгузорон сохта шудааст. Намояндагони ҷомеаи маҳаллии мусалмонон гуфтанд, вақтҳои охир санҷиши ниҳодҳои қудратӣ то рафт бештар мешавад ва таблиғоти зидди мусалмонон ҳам дар шабакаҳо афзоиш меёбад. Мухолифони ҳукумати Толибон дар нишасте дар шаҳри Душанбе аз ояндаи Афғонистон суҳбат карданд. Бархе аз онҳо гуфтанд, ки бо ҳар роҳи мумкин талош мекунанд, то шеваи ҳукуматдорӣ дар Афғонистонро тағйир диҳанд. Толибон низ ба ин нишаст даъват шуданд, вале то кунун касе онҳоро дар шаҳри Душанбе надидааст. Ҳамкоронам Барод Юсуфев ва Алишер Зарифӣ аз ин маҳфил гузориш дуруст карданд. Баъди бештар аз 2 соли ҳокимият дар Афғонистон, Толибон ҳамоне боқӣ монданд, ки дар солҳои 90 буданд. Ин нукта дар ҳамоиши гуфтугӯҳои амниятии Ҳирот дар Душанбе садо дод. Дар нишасти 11-уми гуфтугӯҳои амниятии Ҳирот, ки феълан дар Душанбе ҷараён дорад, ҳудуди 150 коршинос аз дохил ва хориҷ, ҳамчунин коршиносҳои байналмилалӣ ҳузур доранд. Дар рӯзи аввали ин нишаст бештар дар бораи он суҳбат шуд, ки феълан Афғонистон дар чӣ ҳол қарор дорад. Ин нишаст дар назар аст, ки фардо низ идома ёбад ва дар поёни он натиҷагирӣ хоҳад шуд. Намояндаи Созмони Милали Муттаҳид гуфт, Толибон ба ваъдаи худ дар мавриди мубориза бо гурӯҳҳои террористӣ содиқ намондаанд. Аъзои гурӯҳи мониторӣ аз кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид ҳастанд ва эътироф мекунанд, ки соли 2023 толибон ҳамон толибоне ҳастанд, ки аз соли 1990 буданд. Ҷомеаи ҷаҳонӣ кӯшиш мекунад, ки дар ҳалли қазияи Афғонистон дар якҷоягӣ кор намояд. Ваъдаҳои толибон, ки соли 2021 дода буданд, ки бо гурӯҳҳои террористӣ мубориза мекунанд ва ҷомеаи асри 21-ро барпо месозанд, дар соли 2023 мебинем, ки ҳамаи онҳо бардурӯғ буданд. Имрӯз ҳисоботҳо оид ба вазъият нишон медиҳад, ки албатта Толибон бо Алқоида наздик мемонад. Ва бо дигар гурӯҳе, ки моро нигарон кардааст. Пас аз оғози ҷанг дар Украина ва акнун низоъ дар Ғаза, таваҷҷӯҳ ба Афғонистон ба маротиб коҳиш ёфтааст. Дар ин муддат мардуми Афғонистон бо мушкилоти худ, ки аз сӯи гурӯҳи Толибон эҷод кардаанд, танҳо мондааст. خب، افغانستان در قسمی که در پنل اول گفته شد در یک سیاه‌چال است، یک سیاه‌چال نه تنها امنیتی، بلکه اقتصادی، سیاسی، همه و تفاوتی هم نیامده. طالبا البته تعاملشان بیشتر شده با جهان، اما تعاملشان با مردمشان هنوز هم صفر است. هیچ علاقمندی با مردم خود ندارند. اونا فکر میکنن که نماینده های خدا هستن، نعوذ بالله، و هر چی که خواستن باید دیگرها حتما قبول بکنن، بیعت بکنن و بیرون از او هیچ چیزی دیگه واقع نمیشه. اما جهان هم تا هنوز فکر نکنم که یک فکری حل مشکل افغانستان هنوز هم در نظر داشته بوده باشه. Муҳаммад Исмоилхон, яке аз чеҳраҳои шинохтаи Афғонистон, ки соли гузашта ба ин ҳамоиш даъват шуда, аммо ҳузур пайдо накарда буд, имсол ба Душанбе омад. Ӯ мегӯяд, толибҳо на танҳо дигар нашудаанд, балки сахтгиртар шудаанд. Мо талош дорем, ки иншаллоҳ роҳҳое ҷустуҷӯ кунем, ки ҳам аз тариқи гуфтугӯ ва дар сурати عدم гуфтугӯ با شیوه که در گذشته افغانستان نجات پیدا کرد، از او طریق بتانیم افغانستان را از این شر شرایط بد فعلی نجات بدیم. Ин нишаст аз сӯи Маркази мутолиоти Афғонистон ва минтақа ва Институти мутолиоти стратегии Афғонистон баргузор шудааст. Барои ширкат дар он толибон ҳам даъват шудаанд, вале наомаданд. Соли дуюм аст, ки нишасти гуфтугӯҳои амниятии Ҳирот дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад. Гуфтугӯҳои амниятии Ҳирот соли 2012 таъсис ёфта, ҳадафаш баррасии мушкилоти Афғонистон аст. Барномаро бо хабаре аз Исроилу Ғазза идома медиҳем. Эҳтимол созиши 4-рӯзаи оташбас миёни Исроил ва Ҳаммос дароз карда шавад. Расонаҳо хабар доданд, ки Исроил гуфтааст, бар ивази ҳар рӯзи дароз кардани оташбас раҳоии 10 гаравгонро мехоҳад, вале ҳадафи нобудии гурӯҳи Ҳаммос бетағйир хоҳад монд. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш медиҳад. Абигайл Эдани 4-сола яке аз 17 гаравгоне буд, ки рӯзи якшанбе аз асорати гурӯҳи тундрави Ҳамос озод шуд. Ҳангоми ҳамлаи террористони Ҳамос рӯзи 7 октябр модари вай дар пеш чашмаш кушта шуд. Абигайл ба сӯи падараш давид ва падараш баданашро барои наҷоти ӯ сипар кард ва тир хӯрд. Оташбаси 4-рӯза миёни Ҳамос ва Исроил аз рӯзи ҷумъа оғоз шуда, имрӯз поён меёбад. Ҳамос то кунун аз 240 гаравгон 53 нафарашро озод кардааст. Раис ҷумҳур Ҷо Байден ба талошҳои дипломатие, ки барои ба даст омадани оташбаси муваққатӣ байни Ҳамосу Исроил анҷом шуд, рӯшанӣ андохт. Мо бо раҳбарони Қатар ва Мисру Исроил дар робитаи зич будем. Дар ин чанд ҳафтаи охир барои расидан ба оташбас бо ҳар яки онҳо борҳо суҳбат доштем. Ҳоло ҳар як табассум ва ашки шодие, ки дар чеҳраи оилаҳои билохира ба ҳам омада мебинем, далели он аст, ки ин талошҳо арзиш доштанд ва бояд ин корро давом дод. Вале ҷараёни офиятбахшии гаравгонҳои озодшуда тӯлонӣ хоҳад буд. Вазъи ҷисмонии аксари онҳо хуб аст. Аз нигоҳи равонӣ барои офиятбахшии онҳо вақти зиёд зарур аст. Исроил ва кишварҳои дигар ҳама имкониятҳоро бар рафъи осеби равонӣ сафарбар кардаанд. Дар чорчӯби оташбас Исроил ҳам даҳҳо маҳбуси фаластиниро озод кард. Ба Ғазза маводи сӯхт ва кӯмаки башардӯстона ворид шуд. Идомаи оташбас аз давом ёфтани табодули асирон вобаста аст. Тавре сарвазири Исроил Бенямин Нетаняҳу ахиран гуфт, вақте муҳлати оташбас анҷом меёбад, ҷанг мекунад ва то замони нобудии гурӯҳи Ҳамос идома хоҳад ёфт. Бо ин вуҷуд умед ҳаст, ки дар ниҳоят ҳалли доимие барои анҷоми низоъ байни Исроилу Ҳамос пайдо хоҳад шуд. То замоне ки давлати мустақили Фаластин вуҷуд надорад, дар ин минтақа сулҳу амният нахоҳад шуд. Дар ҳамин ҳол Поп Франсис дар Ватикан ҳам ба зарурати музокира барои ҳалли низоъ таъкид ва аз раҳоии гурӯҳи нави гаравгонҳо истиқбол кард. Ҳукумати шаҳри Душанбе эълон кард, ки то соли 2028 тамоми нақлиёти ҷамъиятӣ, аз ҷумла автобусу таксиҳо, бояд бо барқ ҳаракат кунанд ва аз сӯзишворӣ истифода набаранд. Инро талоше барои ҳифзи муҳити зист номидаанд. Таксиронҳо нигаронанд, ки эҳтимол дар пайи амалӣ шудани ин тасмим ҳазорон нафар шуғлашонро аз даст диҳанд. Амир Исоев ва Искандари Фирӯз ин мавзӯъро бозтоб додаанд. Тибқи дастури Рустами Эмомалӣ, шаҳрдори Душанбе, қарор аст то соли 2028 нақлиёти ҷамъиятӣ дар пойтахти Тоҷикистон ба мошинҳои барқӣ табдил шавад. Агарчи ин тағйир дар самти ҳамлу нақл созгор бо муҳити зист аст, аммо паёмади ногувор аз даст додани шуғл барои ҳазорон нафарро ба ҳамроҳ дорад. Ширкати Як таксӣ, ки аз 2 сол пеш мошинҳои барқии сохти Чинро вориди бозори Тоҷикистон кард, додани муҷаввизи кор ба мошинҳои дорои муҳаррики сӯхтиро қатъ кардааст. Руслан Сарбоззода, роҳбари шӯъбаи бозаргонии ин ширкат, мегӯяд, ки сокинони Тоҷикистон дар оғоз ба мошинҳои барқӣ шубҳа доштанд, аммо бо афзоиши фаҳмиш ва қабули ин намуди нақлиёт талабот ба мошинҳои барқӣ афзоиш ёфт. Мо марҳила ба марҳила дар муддати 1,5 сол зиёда аз 60%, хато накунем агар, аллакай ба мошинҳои сабз гузоштем. Чун ин ки мо аз даруни дигар таксопаркҳо, аз дигар ширкатҳои таксиронӣ, дар байни дигар ширкатҳои мусофиркашӣ аввалин шуда овардем. Аз ҳамин сабаб аллакай марҳилаи мо аз 50% зиёд гузаштааст. Сарбоззода ҳамчунин зикр мекунад, ки ҳоло бонкҳои Тоҷикистон барои харидории мошинҳои барқӣ қарзҳои имтиёзнок пешниҳод мекунанд. Вале Фозилҷон Фатуллоев, шореҳи иқтисодии хабаргузории Азия Плюс, ба пешниҳоди бонкҳо шубҳа дорад, зеро ронандаҳо мошинҳои барқиро аз шахсони сарватманд, ки имконияти харидро доранд, ба иҷора мегиранд. Дар ҳолате ки агар онҳо бо 15% фарз кардем солона, агар онҳо мошинро қарз гиранду дастрас кунанд, онҳо эҳтимолан 400-500 сомон рӯзона бояд ҳар рӯз бояд маблағи қарзро пардохт кунанд. Ки барои бояд ҳар як шаҳрвандон бояд як соҳиби як даромад шавад, оилаи худро нигоҳ кунад. Вазъият дар он ҳолат хуб мешавад, вақте ки шароити қарздиҳӣ барои шаҳрвандон беҳтару хубтар мешавад барои ронанда. Сардори истеҳсолоти корхонаи Акия Авеста Муроҷон Мурод мегӯяд, ки барои тақвияти фаъолияти нақлиёти барқӣ тасмим гирифтаанд автобусҳои дизелии нави Акия Орионро дигар ба муштариён пешниҳод накунанд. Соли 28 500 адад истеҳсол карда мешавад. Ширкати Авеста гурӯҳ ҳамчунин бо ширкати чинии Ҷинчуэн созишномаеро имзо кардааст, ки тибқи он дар Душанбе корхонаи тавлиди мошинҳои сабукрави барқӣ бунёд карда мешавад. Додгоҳи Олии Тоҷикистон тасдиқ кард, ки парвандаи гумонбарон дар қатли Шӯҳрат Исматуллоев, муовини пешини раиси Ориёнбонкро дастрас кардааст. Дар курсии айбдорӣ 14 нафар нишастанд. Як масъули додгоҳи олӣ 27 ноябр ба Радио Озодӣ гуфт, аз рӯи тартибот додгоҳ 2 ҳафта парвандаро меомӯзад ва эҳтимол аввали моҳи декабр оғози мурофиаро аниқ мекунанд. Ҳанӯз маълум нест, ки мурофиа ошкор баргузор мешавад ё паси дарҳои баста. Шӯҳрат Исматуллоевро рӯзи 23 июн аз назди манзилаш рабуданд ва баъдан ҷасадашро аз соҳили руди Зарафшон пайдо карданд. Сипос, ки то ин лаҳза моро ҳамроҳӣ кардед. Барои ахбори бештар шумо ба сомонаи Радио Озодӣ ва саҳифаҳои Радио Озодӣ дар Ютубу Инстаграм, Твиттеру Телеграм ва Тиктоку Одноклассники ворид шавед. Агар хабаре доред, ба мо нависед. Худо нигаҳдор.